Мешавад варзишгари мо Абдулмаҷид Кудиев бо пироҳани сурх андари майдон мешавад, рақиб бошад бо пироҳани кабуд ба зӯрозмоӣ омадааст. Хотиррасон мегардем, ки Абдулмаҷид Кудиев имрӯз рақобати аввалро бар варзишгар аз Тунис бо муваффақият оғоз кард. Баъдан аз дар даври якчорфинал варзишгари қирғизистониро шикаст дод. Дар идома Алибек Алибегови намояндаи Баҳрайнро шикаст дод. Ҳоло бошад, акнун дар финал қарор дорад. Аз пушт гузашт, имтиёзро гирифт, ду хол насиби ӯ гаштааст. Бартарии ҳунар ва бартарии кор дар усули ӯ дида мешавад, пешсаф мегардад. Аз нишастҷойҳо ҳам меҳмонон, албатта, ва мизбонон, албатта, дастгирӣ мекунанд варзишгари моро. Онҳо ҳам варзишгарони Озарбойҷонро дастгирӣ мекарданд ва ҳоло мебинем, ки бо парчами Тоҷикистон барои дастгирии Абдулмаҷид Кудиев аз ҷо бархестанд. Ҳамагӣ дастгирӣ мекунанд аз ҳайати мунтахаби мо. Ҳоло назорат мебарад ҳаракатҳои эронӣ Раҳман Амузад Халилӣ зиёд мешавад. Ҳама садо мебарорад. Фишороварӣ идома меёбад аз ҷониби варзишгари эронӣ ва акнун аз майдон берун сохт рақибро. Ҳисоб баробар мешавад. Паҳлавони мо дар оғоз хуб кор кард ва ҳоло натиҷа бад нест. Мавқеияти устувори Абдулмаҷид Кудиев. Дар ҳаракатҳое, ки аз пушт мегузаранд, варзишгар Кудиев хеле чолок аст. Ин ҳолатро дар оғози набард ҳам нишон дод. Яъне суръати хуб дорад дар умум ва бояд гуфт, ки соли гузашта дар қаҳрамонии ҷаҳон Абдулмаҷид Кудиев барандаи нишони биринҷӣ гардида буд ва пас аз 17 сол боз ба хазинаи дастовардҳои мамлакат аз ин ришта медалро ворид сохт. Имсол дар қаҳрамонии ҷаҳон кораш то марҳилаи якаш финал рафт, мутаассифона ноком гардид ва бояд қайд намуд, ки як муддат ӯ аз майдон берун буд, аз сабқатҳо бо сабаби осеб бардоштан беш аз шаш, тақрибан 6-7 моҳ дар майдон набуд ва дар мусобиқаи ҷоми Яшардоғу имсол ба гирифтани нишони тилло даст ёфт дар он мусобиқа ва акнун имкон дорад дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ медали тиллоро ба хазинаи дастовардҳои мамлакат ворид бисозад ва баъд аз 20 сол боз нишони тиллоро аз ин сатҳи мусобиқот ба хазинаи дастовардҳои мамлакат ворид бисозад. Аз по гирифт, аз майдон берун месозад ва ин ҷо як холи дигар барои паҳлавони эронӣ бино ба аз майдон берун кардани рақиб насиб дониста мешавад. Нимаи аввали нерӯсанҷӣ пушти сар шуд. Мутаассифона, ҳоло бо як имтиёз ақибнишин аст Абдулмаҷид Кудиев, вале ин ҷиддӣ нест. Ба идомаи рақобат метавонад, ки дар як ҳамла ҳатто ба набард нуқта гузорад ё ин ки аз рақиб пеш бигзарад. Як хол албатта метавонад варзишгарро муваффақ гардонад, вале дар умум ҳоло як хол арзише надорад, ки мо бартариро бештар ба нафъи варзишгари эронӣ бидиҳем. Дуруст аст, ки дар рақобат акнун худро хубтар нишон медиҳад дар қиёс ба лаҳзаҳои аввали дидор. Дар идома хубтар ҳунарнамоӣ нишон дод Раҳман Амузат Халилӣ. Вале акнун боз 3 дақиқаи дигар дар ихтиёри варзишгарон ҳастанд. Абдулмаҷид Кудиев мавқеият мегирад, аз по даромад, ворид шуд ва инҷо ҳаракат сараввал аз ҷониби ӯ буд, вале варзишгари эронӣ аксул ҳамла нишон дод. Он қадар вазъияти хуб нест барои варзишгари мо. Ҳоло каме осеб ҳам дидааст ва шариёни хун хеле зиёд аст аз қисмати осеби дидааш. Дар ин варзиш албатта расишҳо хеле зиёд мешаванд дар баҳамоӣ, дар бархӯрдҳо. Ҳамин ҷо каме пешсафӣ кард рақиб, вагарна Абдулмаҷид хеле имконияти хубро дарёфт кард. Хунравии зиёд аз бини Абдулмаҷид Кудиев ҳоло ба назар мерасид. Табибон ҳам ҳаракат доранд, ки ба ӯ кӯмак расонанд, то ин ки рақобатро идома бидиҳад. Ҷои хуб дорад Абдулмаҷид Кудиев ва дастовардҳои шоистаро низ ноил гаштааст. Ҳамин ҷумла гуфтем, аз қаҳрамони ҷаҳон медал овард, аз мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ ҳам чанде аз медалҳоро сарфароз гардид ва ҳоло имконият ҳаст барои ба даст овардани нишон тилло. Нишон медиҳад, ки рақиб бо сар зарба зад. Албатта, агар дастрас мебуд, ҳамон лаҳзаро мушаххас медидем, ки гуфтаи Абдулмаҷид тасдиқ мекардид ва доварон ҳам агар бозбинӣ мекарданд, боз ҳам вазъият хуб мешуд. Чун агар барқастона бо сар зарба бошад ва чунин осеб, ин хеле таъсир мерасонад. Хуб, идомаи кор акнун боз ҳам ворид мешавад варзишгари эронӣ барои ҳамла ва аз пушт гузашт, боз имтиёзи дигарро ба даст меорад. Дар бартарии 8 хол пешсаф аст. Ду дақиқаи расо ва ҳатто зиёдтар аз ин муҳлат ҳам вақт ҳаст. Окей, ба даст овардааст Абдулмаҷид ва намегузорад ба рақиб ки усул анҷом бидиҳад. Боз як хол дигар бо сабаби аз майдон берун кардан ба даст овард варзишгари эронӣ. Мисле ки он қадар шаффоф гӯштин намегирад, дар усулҳояш дағалрафторӣ ҳам эҳсос мегардад ва боз акнун бархӯрд ба чашм. Як холи дигар боз ҳам барои аз майдон берун шудани варзишгари мо ва бо бартарии 10 хол муваффақият насиби Раҳман Абузадхалилӣ. Розӣ нест аз ҷараёни рақобат ва эътироз мекунад барои дағалрафтории рақиб варзишгари мо, вале ба ҳар сурат боз як нишони дигарро муборак мегӯем ба кулли шумо. Нишони нуқраи дигар ба хазинаи дастовардҳои мамлакат ворид шуд. Ин медали сеюми нуқрагин аст. Ду нуқра аз риштаи ҷудо ва як нуқраи дигар аз навъи гӯштинтарзи озод акнун ба даст омад. Бисёр хуб мешуд агар Абдулмаҷид Кудиев дар ин набард зафар меёфт ва дар ростои се медали ба дастовардаи наврасони мо дар ҷоми Осиё, ки имрӯз ноил гаштанд, натиҷаи бисёр шоистае мешуд ва шоми қаҳрамонӣ маҳсуб меёфт. Ба ҳар сурат мардонавор сабқат кард Абдулмаҷид Кудиев дар рақобатҳо, тоза дар усулҳо ҳаракатҳо анҷом медод, вале натиҷа ҳамин шуд. Дар риштаи гӯштини тарзи озод ва юнони римӣ варзишгарони эронӣ чанде аз медалҳои тилло гирифтанд. Дар навъи гӯштини юнони римӣ ду нишони тилло дирӯз ба даст оварданд дар вазнҳои болоӣ, яъне то 97 ва 130 кило ва акнун ҳоло дар вазни то 65 кило ҳам як медали тиллои дигар ба хазинаи дастовардҳои ин мунтахаб ворид шуд. Дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо